ин 4 пора чарм аст ки рӯи он бо хати монанд ба куфии арабӣ матнҳои ҳаккокӣ шудааст. навиштаҳои рӯи чарм аз 120 нигораи дастхатҳое ҳаст ки дар намоишгоҳе дар осорхонаи миллии тоҷикистон ба маърази тамошо гузошта шудааст. 2 сол қабл мақомоти кумитаи амнияти миллӣ ин 4 дастхати рӯи чармро аз қочоқчиён мусодира ва ба осорхонаи миллӣ тақдим кардаанд. قسم زیادی عالمان بر این عقیده‌اند که این نمونه خط کوفی بالای چرم است و بعضی از روی مضمون و مندرجه این متن برمی‌آید که معنای اونها با آیات‌های قرآنی یا با حدیث‌های پیامبر اونقدر نزدیکی ندارد. به همین خاطر تا حال یعنی پژوهش دقیق و عمیق روی اونها کار نامده است. навиштаҳои рӯи санг ки мутааллиқ ба қарнҳои 13 ва 15 аст аз нигораҳои дигари намоишгоҳ аст. ҳамчунин дастхату китобҳои дастнависи зиёди рӯи коғаз фарҳанги қадимии хушнависиву ҳаккокии гузаштагони миллати тоҷикро ба намоиш дар меовард. در اینجا ما یکی از بزرگترین نسخه های دستنویس قرآن کریم رو میبینیم که این نسخه سال 1319 هجری کتابت شده است و این کتاب هم از لحاظ تاریخی و هم از لحاظ علمی و هم از لحاظ هنری ارزش بلندی هنری دارد. нақшу нигор бо хати форсӣ рӯи матоҳо хеле ҷолиб ва диданӣ ба назар мерасид ки бархе ҳам таърихи 100 сола доранд. нигораҳои кашфшудаи ҳаккокии рӯи санг марбут ба нишонаҳои рӯи қабрҳо аст. матни рӯи сангҳо бо як порае аз қуръони карим шурӯъ шуда идома аз шахсияти хобида дар зери хок ҳикоят мекунад. мардуми мо мардуми тоҷикистон аз қадимулайём яъне ки мардуми бофарҳанг буданд ва хату савод яъне ки хуб доштанд ва яъне ки дар ҷаҳон бо анамон мафкура ва тафаккури худ машҳур буданд. албатта пажӯҳишгарон осори боқимондаи дастхатҳоро барои илми тоҷик гаронарзиш медонанд ва бар инанд ки муаррифии онҳо аз тариқи намоишгоҳҳо мардумро бо таъриху фарҳанги гузашта наздик мекунад. аксари дастнависҳое ки дар мо ва дар китобхонаи миллӣ ҳифз карда мешаванд ин дастнависҳое ҳастанд ки дар худи минтақаи осиёи марказӣ китобат шудагианд ва муаллифони бештари дастнависҳо худи мардуми бумии осиёи марказӣ хусусан тоҷикҳо ҳастанд. ҳоло дар осорхонаи миллии тоҷикистон ҳудуди 700 нигораву китобҳои дастнавис маҳфуз аст. ҳамчунин дар маркази мероси хаттии академияи илмҳо бештар аз 35 000 дастхатҳои қадимӣ нигаҳдорӣ ва пажӯҳиш мешавад.